خانوان و جنابان، از شما احترامانه خواهش میکنیم اینک با میدان دسته های تاجیکستان و روسیه را دعوت نمایید. Ladies and gentlemen, let's welcome the team Tajikistan and Russia. Ассалому алайкум дӯстони азиз, мухлисони футбол, онҳое ки ҳамеша бурӯз ба бозиҳои дӯстонаи байналмилалии тимҳои наврасони Тоҷикистон таваҷҷӯҳ доранд. Гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе аз бозии дуюми дӯстонаи дастаҳои наврасони 17-солаи Тоҷикистон ва Русия манзури шумо мегардад. Ёдовар мешавем ки ин дастаҳо қаблан дар бозии нахуст бо ҳам рақобат карда буданд ва албатта як натиҷае барои ҳарду даста ҳам ба даст омад. ҳоло бошад, албатта ки дар бозии дуюм футболбозони тоҷик талош хоҳанд кард муқобили ҳамсолони худ аз Федератсияи Русия як бозии хуберо нишон бидиҳанд. Албатта ки ин бозиҳо як марҳилаи омодагӣ ба мусобиқаҳои дар пеши сода ба шумор меравад ва мо ҳоло мебинем ки ҳолати бозингарони тими наврасони Тоҷикистон дар кадом ҳолат аст. Хуб, ҳоло суруди милли Русия ва Тоҷикистон садо медиҳад. Баъдан мо гузоришамонро аз ҷараёни бозӣ идома хоҳем дод. سرود ملی تاجیکستان صدا می‌گیرد. And now, the national anthem of Tajikistan. бинандаи азиз, гузориши мустақими худро идома медиҳем аз бозии дуюми дӯстонаи дастаҳои наврасони 17-солаи Тоҷикистон ва Русия дар як бозии дӯстонаи байналмилалӣ ки ҳоло дар шаҳри Душанбе ҷараён гирифта истодааст ва ёдовар мешавем ки бозии нахусти дастаҳо 2-2 ба анҷом расида буд ва албатта ки он ҷо Ориён Меҳр Нуриддин ва Муҳаммадҷон Тоҳирӣ ба задани гол даст ёфта буданд аз дастаи наврасони Тоҷикистон. Хуб, ҳоло биёед бинандаи азиз
ба ҳайати дастаҳо таваҷҷӯҳ мекунем ва махсусан дастаи наврасони Тоҷикистон дар бозии имрӯза ки бо либосҳои сурх бозӣ мекунанд. ҳайаташон чунин аст. Рақами 1 дарвозабон Зафари Баҳруллозода аст. Рақами 13 Маракатулло Неъматуллозода капитани даста. Рақами 2 Михдод Розиқов. Рақами 15 Амири Фарҳод. Рақами 21 Рустам Камолов. Рақами 20 Меҳрубон Ҳамидов. 8 Ҷовидон Хушвақтов. Рақами 24 Муроҷон Ҷалилизода. Рақами 12 Абдуманнон Ҳоҷӣ. Рақами 22 Беҳрӯз Хоҷаев. Рақами 7 Масрур Ғафуров. Сармураббии даста Рабиев Юсуф аст. Дар гузашта яке аз бозингарони муваффақи футболи кишварамон ва ба ӯ Субҳон Хоҷамов кӯмак мекунад. Субҳон Хоҷамов ҳам дар аввал ин дастаро тамрин мекард. Зеро Юсуф Рабиев дар як дарсҳои омӯзишӣ қарор дошт дар Малайзия, агар хато накунам, ва яъне саҳмии ёрдамчи Юсуф Рабиев ҳам бениҳоят калон аст дар бозии имрӯза. Ва қабл аз ин бози як тағйирот шудааст. Бинандаи азиз, дар рахти тими миллии Тоҷикистон Шеравган Саидов таҳти рақами 6 онҷо агар хато накунам дар рахти асосӣ номнавис шуда буд, вале дар лаҳзаҳои охирин иваз шуд. Ва ҳоло Юсуф Рабиев ва Субҳон Хоҷамов барои мо шумо нишон дода мешаванд, мураббиёни тими наврасони Тоҷикистон. Хуб, бозии имрӯзаро Саидҷон Зайниддинов, рефери ФИФА аз шаҳри Душанбе даворӣ мекунад. Вафо Қараев ва Фарҳод Қуралов ба ӯ кӯмак мекунанд. Қурбон Мурод Шарифов довори чаҳорум дар бозии имрӯза ба ҳисоб меравад. Хуб, ҳайати дастаи мунтахаби наврасони Русия. Рақами 1 дарвозабон Владислав Ҷураев аст. Рақами 2 Никита Никита Лизлов. Рақами 5 Артем Хмарин. 14 Алексей Дмитриев. Рақами 4 Кирилл Житлов. Рақами 19 Никита Хват. 8 Артем Панамарчук, ҳамон бозингаре ки дар бозии аввал ба дарвозаи тими наврасони мо гол зада буд. Хуб, рақами 10 Матвей Иванов. Рақами 17 Артем Кузменко. Ин нафар ҳам ба дарвозаи тими наврасони мо гол зад. Рақами 20 Казбек Мукаилов ва рақами 11 Виктор Салопов. ҳайати дастаи наврасони Русия сармурабби даста Андрей Аксёнов аст ки ин тимро роҳбарӣ мекунад. ва албатта Андрей Аксёнов дар асл яке аз мураббиёне аст ки натиҷаҳои хеле хубро ҳам дар футболи кӯдакону наврасон дар Русия ба даст овардааст ва ба ин хотир ӯ ҳамчун сармурабби дастаи наврасони ин кишвар фаъолият мекунад ва албатта фаъолияташ чандон фикр мекунам бад нест ҳам дар дастаи наврасони Русия. Гузашта аз ин ғайр аз бозии дӯстонаи наврасони 17 солаи Тоҷикистон Русия, инчунин бозиҳои дигар ҳам миёни дастаҳои наврасони Тоҷикистон Русия баргузор мешаванд, махсусан миёни синни соли 2008, яъне 15 солаҳо, ки он бозӣ ҳам албатта дар 2 рӯз баргузор карда мешавад ва бозии ҷавоби Паго, агар хато накунам, миёни ин дастаҳо сурат мегирад, яъне дастаҳои наврасони 15 солаи Тоҷикистон ва Русия. Хуб, агар ҳамин ҳоло ба ҳайати дастаи наврасони 17 солаи Тоҷикистон таваҷҷӯҳ кунем, бинандаи азиз, аксари онҳо бисёр бозингарони бо таҷриба ҳастанд, ки дар мусобиқаи ҷоми Осиё тобистони ҳамин сол дар Таиланд баргузор шуда буд, ҳунарнамоӣ карданд ба истиснои чанд футболбоз, аз ҷумла Беҳрӯз Хоҷаев, ки дар лаҳзаҳои охирин аз ҳайати тими наврасон берун монд, ҳамчунин Муроҷон Ҷалилизода, хуб, Михдод Розиқов ва чанд футболбози курсии эҳтиётӣ, ки ин бозингарон дар ҳайат набуданд. Ҳоло дар курсии эҳтиётии дастаи наврасони Тоҷикистон аз бозингарони бо таҷриба Муҳаммадҷон Тоҳирӣ, ки дар бозии нахустин дар дақиқаи 85 ба задани гол даст ёфт қарор дорад. Хуб, Бахтовар Ғаюров, Муҳаммад Қурбонов, Юнус Исматуллоев, Шаҳбон Наимов, Билол Бобоев ва Шерзод Раҷабов, ҳамчунин дар замони эҳтиётӣ Муҳаммад Абдулҳадов фаъолият доранд. Ба ҳар сурат чанд бозингароне ҳам ҳастанд, ки умуман ба рӯйхати сармураббии дастаи наврасони 17 солаи Тоҷикистон шомил нашуданд, аз ҷумла
он дифогароне ки дар чемпионати Осиё, дар ҷоми Осиё дар Таиланд дар ратти дастаи наврасони кишвар бозӣ мекарданд ва ахиран ҳам ҳатто дар тими миллӣ ҳам ба тими миллӣ ҳам даъват шуда буданд, албатта барои таҷриба касб кардан. хуб, бозӣ дӯстона чӣ медиҳад? Яъне ҳолати футболбозонро беҳтар хоҳад кард қабл аз он ки даста дар ҷоми Осиё, бозиҳои интихоби ҷоми Осиё иштирок кунад ва мо хуб медонем ки соли оянда бозиҳои интихоби ҷоми Осиё баргузор хоҳад шуд, ҳоло маълум нест ва ин як марҳилаи омодагӣ мешавад барои дастаи наврасони Тоҷикистон ҷиҳати ширкат дар бозиҳои ҷоми Осиё. соли 2024 бозиҳои интихобӣ баргузор мешавад ва барои роҳхат гирифтан ба ҷоми Осиё 2025. барои ҳамин ҳам барои наврасони Тоҷикистон бисёр як марҳилаи хуби омодагӣ мешавад бозӣ кардан бо тими наврасони Русия, ки як тими хеле қавӣ ҳам ҳаст ва ин натиҷаашро ҳатман медиҳад. ва чун ҳамеша ҳамасола боз моҳи январу феврал боз як мусобиқаҳои дигар ҳам берун аз кишвар баргузор мешаванд, ки ҳамасола дастаҳои наврасони мо дар он мусобиқаҳо иштирок мекунанд ва имсол ҳам умед дорем ки ин иқдом аз ҷониби Федератсияи футболи Тоҷикистон амалӣ мешавад ва дастаи наврасони мо сафарбар мегарданд ба мусобиқаҳои дар пеш истода. хуб, ҳоло бо ту бозингарони дастаи наврасони Тоҷикистон ва инҷо дар канори майдон бозингари рақами дуюми дастаи мо Михдод Розиқов бо ту бозӣ кард ва андаке осеб ҳам гирифт, аммо довар ишора мекунад ки аут аст. ҳоло бо ту футболбозони дастаи Русия ту ба дарвозабон аз ҷониби Никита Лизлов анҷом дода мешавад. Дарвозабони дастаи Русия ҳам мо гуфтем Владислав Ҷураев аст, яке аз дарвозабонҳои хуби ин тим, ки мутаваллиди соли 2007 мебошад ва дастпарвари тими Спартаки Москав ба ҳисоб меравад. ва дарвозабонҳои мо ҳам бисёр таҷрибадор ҳастанд, албатта ва ҳамеша дар синни соли навраси ҳам мактабҳои бузурги футболи кишварро гузаштанд. хуб, дар ин маврид мо ҳатман боз дар ҷараёни гузориш ба шумо хоҳем гуфт. албатта бозиҳои дӯстонаи дастаҳои наврасони Тоҷикистону Русия дар доираи рӯзҳои ФИФА баргузор карда мешавад. яъне ин бозиҳо ҳатман як статуси бозӣ байналмилалиро мегирад. бинандои азиз, барои ҳамин ҳам бо ташаббуси Федератсияи футболи кишвар ду бозии дӯстона миёни дастаҳои 17 солаи ин кишвар ва ду бозии дӯстона бо миёни дастаҳои 15 солаи ин кишвар баргузор карда шуданд, ки ин бисёр иқдоми хуб ҳам ҳаст. ҳоло бо ту бозингарони дастаи Русия аз канори майдон онҳо ҳамлаи худро оғоз мекунанд. Партоби хеле баланд, инҷо офсайд, агар хато накунам, бале офсайд аст ва зарбаи бозингари дастаи Русия ҳам хато меравад. Фарҳод Хуралов, довари канор, лаҳзаи гузаштани футболбозии дастаи мунтахаби Русияро хеле пай бурд ва ишора кард ки дар ин ҳолат бозингари дастаи меҳмон дар ҳолати офсайд қарор дорад. Рустам Камолов ҳоло аз канори майдон тӯбро азад ба бозӣ медарорад. ӯ аслан бозингари ҳайати ҷавонони дастаи истиқлоли шаҳри Душанбе аст ва бозингаре ки албатта умуман дар тими наврасони Тоҷикистон футболбозоне ки аз тими Барқшӣ ки аслан
ҳамон маҳаки асосии тими наврасони кишвар ҳаст, хеле кам даъват шуданд. Ба ҳар сурат бештар дар ҳайати дастаи барқчии футболбозон ҳунарнамоӣ мекунанд, ки имрӯз дар ҳайати дастаи наврасони кишвар бозӣ ҳам доранд. Ҳоло капитани дастаи мо фишор меорад ба бозингари Русия, Баракатулло Неъматуллозода буд, аммо бенатиҷа инҷо ҳамлаи дастаи Русия анҷом мешавад. Онҳо фишорро эҳсос карда истоданд аз ҷониби бозингарони мо дар хати дифои мо албатта, ва бояд фишори мо дар нимаи майдони Русия сурат гирад, то бозингарони ин даста натавонанд лаҳзаҳои хуби голзанӣ ба миён оварда бошанд. Агар мо ба умор таваҷҷӯҳ кунем, умуман дастаи мунтахаби 17-солаҳои Русия қабл аз ин бозиҳо рақобатҳои дигар ҳам дошт. Аз ҷумла онҳо муқобили дастаи Тоҷикистон яъне бозӣ доштанд ва тими мо бо ҳисоби 3-0 ғалаба карда буд. бинандаи азиз, ин бозӣ моҳи феврали ҳамин сол баргузор шуда буд ва тими мо ғалаба карда буд. онҷо Абубакр Сулаймонов, Ориёнмеҳр Нуриддин ва Масрур Ғафуров гол зада буданд. ҳоло партоб ба ҷаримагоҳи дастаи Русия ин аввалин имконият буд барои футболбозони навраси тоҷик, вале зарбаи задаи Масрур Ғафуров аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун шуд. беҳтарин шонси голзанӣ буд барои футболбозони мо. бубинед чӣ гуна партоб хуб иҷро шуд. дарвозабони дастаи Русия ҳам натавонист ҳисобро дошта гирад ва зарбаи Масрур Ғафуров аз паҳлӯи дарвоза берун гардид. яъне дар ин сину сол тимҳои Тоҷикистон Русия бори сеюм аст ки бо ҳам рақобат мекунанд ва гуфтем бозии аввал ки чанд рӯз пештар баргузор шуда буд бо натиҷаи 2-2 поён ёфт ва ду голи моро ҳам Ориёнмеҳри Нуриддин ва Муҳаммадҷон Тоҳирӣ ба ҳадаф расониданд. яке дар дақиқаи 24 ва дигаре дар дақиқаи 85 рақобат. 10 дақиқа сипарӣ мешавад аз оғози дидори дастаҳои Тоҷикистон ва Русия ва ҳоло мебинем ки чӣ гуна ҳамлаи бозингарони мо қатъ шуд ва муваффақ нагардиданд футболбозони мо барои идома додани ҳамла. ҳоло дар хати ҳамла Масрур Ғафуров бозӣ дорад ва ба ӯ Беҳрӯз Хоҷаев ҳам кӯмак намуда истодааст. андаки Ҷовидон Хушвақтов ҳам ки ҳамчун муҳофизатгари асосии тими наврасони Тоҷикистон ҳаст, кӯмак карда истодааст ба ҳамлагарон. ва дар хати ҳимоя 4 нафар дар тими миллии наврасони Тоҷикистон, умуман тими наврасони Тоҷикистон бозӣ доранд. ҳоло Ҳоҷӣ Абдуманнон аз зумраи он бозингароне ҳаст ки аз миёни ин сину сол таҷрибаи бозӣ бо ҳайати калонсолонро ҳам дорад, зеро ӯ аслан бозингари дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд мебошад ва бисёр ҳунарнамои хуб ҳам дар ҳайати дастаи Эсхата анҷом дод имсол. ҳатто ба заданӣ гол занида, даст ёфт, пасҳои головар анҷом дод. бисёр ояндаи хуб дорад муҳофизатгари тими наврасони кишвар, ки дар ҷоми Осиё ҳам чандон бозӣ бад надошт. бисёр хуб ҳунарнамоӣ карда тавонист Ҳоҷӣ Абдуманнон ва албатта мо дар солҳои оянда аз ӯ боз як бозингари хеле бузургтарро интизор ҳастем ва бовар дорем ки натиҷаҳои хубтар нишон дода метавонад Ҳоҷӣ Абдуманнон. ва албатта истеъдодҳо хеле зиёд ҳастанд дар тими наврасони кишвар. Баракатулло Неъматуллозода тавассути дарвозабон Зафари Баҳруллозода ҳоло ҳамдигар пас медиҳанд то фишори бозингарони дастаи ҳариф бартараф карда шавад. партоб ба хати ҳамла. боз як ирсоли дигар. Беҳрӯз Хоҷаев буд муқобили дифоъгари дастаи Русия рақобат кард барои ба даст овардани тӯб
вале андаке ба қоидавайронкунӣ роҳ дод. ёдовар мешавем бинандаи азиз ки дар ҷоми осиё ки дар Тайланд баргузор шуда буд тобистони ҳамин сол, тими наврасони мо дар як гурӯҳ бо Арабистони Саудӣ, Австралия ва Чин рақобат кард ва албатта ки он ҷо рақобатҳо бениҳоят пуршиддат буданд. Бозии нахустро футболбозони мо бо Чин 1-1 анҷом дода буданд. Масрур Ғафуров ҳам ба задани ягон гол даст ёфта буд дар як бозие ки шонси хеле зиёди хуб доштем барои ба даст овардани пирӯзӣ. Ва дар бозии дуюм аз Арабистони Саудӣ танҳо дар қисми дуюм футболбозони мо гол сар доданд ва бозӣ бо ҳисоби 2-0 анҷом ёфт. Дар бозии сеюм ҳам бо ҳамин натиҷа аз Австралия ва он ҳам дар қисми дуюм футболбозони мо шикаст хӯрданд. яъне дар ду рақобат бозингарони Австралия, Арабистони Саудӣ ва Австралия баъд аз дақиқаи 90 голҳои дуюми худро заданд. яъне бисёр бозӣ баробар хеле хуб аз ҷониби футболбозони навраси мо буд, аммо натиҷа ҳамин шуд ки аз гурӯҳ набаромад тими мо. ва сабаб ҳам албатта истифода набурдани лаҳзаҳои голзанӣ буд ки бисёр танқисӣ дошт дар тими наврасони кишвар. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ ба фоидаи бозингарони Русия дода мешавад. дар назди то Казбек Мукайлов аст ва ӯ зарбаи ҷаримавиро иҷро мекунад ба ҷониби дарвозаи тими наврасони мо. биёед мутаваҷҷеҳ мешавем партоби ӯ ва инҷо офсайд. якбора 4-5 бозингари дастаи Русия дар офсайд буданд, вале Зафари Баҳрлозода бисёр хуб дурахшид ва нагузошт ки бозингарони Русия дар ин лаҳза бубинед офсайд аст. инҷо зарбаи худро анҷом диҳанд. ду дафъа зарбаи бозингарони Русияро ҳам баргардонида тавонист дарвозабони тими наврасони кишвар. Зафари Баҳрлозода аз дастаи Шодмони Ҳисор ба тими наврасони кишвар даъват карда шудааст. дастпарвари мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиши шаҳри Душанбе ва хатмкардаи академияи Федератсияи футболи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Русия аз канори чапи майдон. идомаи ҳамларо мебинем бо иштироки бозингарони Русия. аз маркази майдон онҳо ҳамлаи худро анҷом медиҳанд ва инҷо зарба задане мешаванд. боз ҳам имконият пайдо мекунанд бозингарони тими Русия. инҷо туп дар ихтиёри бозингарони мо. Ҷовидон Хушвақтов пас ба канори чап. идомаи ҳамларо мебинем. ҳоҷи Абдуманнон тупро аз ӯ мегиранд. Рустам Камолов зуд тупро ҷониби Масрур Ғафуров ирсол мекунад ва имконияти задани гол. пеналти ҳоло ба дарвозаи дастаи Русия бе ягон шаку шубҳа ва бидуни ягон гӯем ки дудилагӣ довар Саидҷон Зайниддинов зарбаи 11 метра таъин кард ва шояд худи Масрур Ғафуров ин зарбаро иҷро кунад. бубинед партоб чӣ гуна олӣ буд ба Ғафуров. ӯ бо дарвозабон 1-1 баромад, ӯро фиреб дод ва дарвозабон Ҷураев Владислав ба ӯ расид. ё на, биёед аз ин лаҳза мебинем ки чӣ гуна бале инҷо расиш будааст. бинандаи азиз, ба ин хотир довар ҳамин чизро ҳисоб кард ва зарбаи пеналти дод. ҳоло Масрур Ғафуров метавонад зарбаро иҷро кунад. зарбаи Масрур Ғафуров ва ҳисоб 1-0 дар дақиқаи 17 рақобат. Масрур Ғафуров ба задани гол даст меёбад бинандаи азиз ва ҳисобро 1-0 мекунад. оғози бисёр хуб барои футболбозони тоҷик. ин дуюмин ҳамлаи онҳо буд дар 16 дақиқаи рақобат бинандаи азиз ва дуюм ҳамла бо албатта натиҷаи хуб ҷамъбаст шуд. зарбаи пеналти ва Масрур Ғафуров ба задани гол даст ёфт. партоби Рустам Камолов буд. онҷо бисёр хуб иҷро шуд ва Масрур ҳамин тавр ба задани гол даст ёфт. ҳоло бо ту бозингарони дастаи Русия акнун ҳамлаи онҳоро мебинем. идомаи ҳамла бо иштироки бозингарони дастаи Русия.
حالا بیشتر فوتبال‌بازان روس کوشش میکنند که حمله‌های خود را توسط مرکز میدان انجام دهند. ایوانوف ماتوی در مرکز میدان باز هم فوتبال‌بازان تیم روسیه. کیریل ژیتلوف پس به کنار چپ. این صورتی توپ از جانب ارتیوم خمارین بود و توپ را فوتبال‌بازان ما میگیرند و به عکس الحمله نوبتی میروند. مسرور غفاروف پس به مرکز. ارسال توپ از جانب مهربان بود. مهربان نیموفیزتگر تیم حمیدوف. ولی فوتبال‌بازان روسیه اکنون به عکس حمله میروند. ارسال توپ به خط حمله وضعیتی تا یک اندازه ناگوار برای دفاعگران ما است و خوشبختانه توپ از جریمه‌گاه بیرون میشود و فشار میآورند فوتبال‌بازان ما که بازیکنان روسیه هم از جریمه‌گاه بیرون شوند و حمله را برطرف کنند. ادامه حمله بازیکنان روسیه. نیکیتا خواهد بود و آنها بازیگزاری خوب هم انجام میدهند. حالا یک ضربه جانب دروازه تیم ما ولی توپ از پهلوی دروازه از میدان بیرون می شود. بیدبردگر می بینیم. ضربه چندان خوب نبود از جانب ویکتور سولوپوف. و اکنون دروازه‌بان ما ظفر بهرالله‌زاده توپ را از نزد دروازه‌اش به بازی می‌درارد. البته جمعیت چند روزه تیم نورسانی تاجیکستان هم با این بازی دوستانه جمع بحث می‌شود. بینندگان عزیز و بازیکنان با دسته‌های خود باز سپریده میشوند. اون کلوب‌هایی که تیم نورسانی تاجیکستان از آن دسته‌ها البته یک تیم نورسان را تشکیل کردند و شاید تعطیل هم فرا میرسد برای دسته‌ها هم یک ماه دو ماه شاید استراحت است و بعداً باز جمعیت‌های دیگر برگزار میشوند. هر قدری که بازی‌های سنجشی، بازی‌های دوستانه با تیم‌های بهترین زیاد کرده شود این به نتیجه‌های آینده تیم نورسان هم تاثیر خود را میرساند. حالا با تو بازیکنان تیم روسیه ولی داور اشاره میکند که اینجا باید بازی ویران شده است. با فشار بازیکنان ما مخصوصا دو سه نفر به جریمه‌گاه تیم روسیه میآیند برای خلالدور ساختن با دفاعگران دسته روسیه و اونها مجبور میشوند که توسط دروازه‌بان لازیداف جورایف حمله خود را آغاز کنند و برکت‌الله نعمت‌الله این وضعیت را برطرف میکند و از اون دفاعگرانی که ما بالاتر نام بردیم بیننده عزیز میتوانیم نام دلاور جمشیدزاده را گیریم که البته با این هیئت آنها جلب نشدند که بسیار بازیکنی خوب در خط دفاع بود و شاید البته آنها اکنون در تیم‌های جوانان 19 ساله با هیئت دسته جلب کرده میشوند. چون اینجا بازیکنان هنرمند میدان که سن سالشون 17 است و برای
иштирок дар бозиҳои интихобӣ ҳоло ҷамъ карда шуданд. вале соли оянда ҳам синни соли онҳо ман фикр мекунам то ҷое боло хоҳад рафт. барои ҳамин ҳам ҳамин ҳайат ба эҳтимолияти зиёд ҳамон дастаи ҷавонони 19-солаи кишварро ҳам ташкил кунад. бале ҳамин таро ҳам ҳаст. бинандаи азиз, мо медонем ки соли 2025 ҳам ҷоми осиё ба футбол байни бозингарони 20 сола баргузор мешавад. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Русия ва Зафари Баҳруллозода озодона тӯбро мегирад ва имконият намедиҳад ба бозингарони Русия. ва дар ҷоми осиё миёни бозингарони 20 сола бинандаи азиз, тими ҷавонони мо дар бозиҳои интихобӣ зинаи аввалро ишғол карда буд ва моҳи март дар Ӯзбекистон дастаи ҷавонони мо баромад кард дар бозиҳои гурӯҳӣ, вале мутаассифона дастаи мо ҳам аз гурӯҳ баромада натавонист баъд аз он ки аз Урдун шикаст худ бо ҳисоби 2-0 ва бо Кореяи Ҷанубӣ бозиро мусовӣ кард 0-0. ҳарчанд Омонро мағлуб карданд тими бозингарони мо, вале ҳаминтар муваффақ нашуданд ки ба марҳилаи плей-оффи мусобиқа роҳат гиранд. ва аз он бозингароне ки гуфтем дар ҳайати дастаи наврасони Тоҷикистон ҳоло бозӣ доранд: Билол Бобоев, нимуфизатгари тим, Абубакр Сулаймонов, капитани даста буд Рабони Камолов, хоб Сунатулло Исмоилов дарвозабон ва боз чанд бозингари дигар дар ин ҳаят нестанд. ҳоло идомаи ҳамлаи бозингарони дастаи Русия аст. канори рости майдон мутаваҷҷеҳ мешавем. онҳо ҳамларо идома медиҳанд. хеле зиёд ҳамла карда истоданд бозингарони Русия ҷониби дарвозаи тими мо. ҳамлаи навбати бозингарони тими Русия. вазъияти хеле хафнок ва бисёр хафнок буд. инҷо хушбахтона ҳамлагари дастаи Русия Виктор Солопов ба тӯб расида натавонист. биёед мебинем партоби бисёр хуб буд аз ҷониби Артем Пономарчук ва капитани дастаи тими Русия. Артем Пономарчук капитани тим аст. вало аут ба фоидаи бозингарони тими наврасони Тоҷикистон. Юсуф Рабиев дар экранҳои мо бо шумо. акнун сармураббии тими наврасони Тоҷикистон. қаблан дар ин вазифа Раҳматулло Фузайлов фаъолият мекард ва баъд аз он ки тими наврасони мо дар ҷоми Осиё дар Тайланд аз гурӯҳ набаромад, Раҳматулло Фузайлов ҳам аз мақомаш рафт ва ӯ ҳам баъд аз анҷоми бозиҳо гуфт ман бояд аз мақом равам, чунки натиҷа нашуд. ва албатта натиҷа нашавад, ҳатман мураббиён бояд ҳамин корро анҷом диҳанд, чунки вазифае ки дар назди онҳо гузошта шудааст. то як андоза худи Раҳматулло Фузайлов ҳам бисёр хуб қайд кард ки вақте мураббӣ натиҷаро яъне иҷро карда наметавонад, ӯ ҳатман бояд аз мақомаш равад ва як мураббии дигар давад шавад. аммо дигар мураббиёни мо ин тавр нестанд. то онҳоро аз мақом нагиранд, масалан онҳо
нобаст аз он ки натиҷа оварда наметавонанд ин корро анҷом намедиҳанд. Раматло Фузайлов бисёр хуб ва мардонавор ихроҷ шуд ки ҳамин гуна аст. ва Юсуф Рабиев ки дар худи Таиланд дар ҷоми Осиё ба Раматло Фузайлов кӯмак мекард, ёрдамчии сармураббӣ буд, ҳоло ба сифати сармураббии дастаи Наврасон пазируфта шуд ва он ҷо боз як мураббии дигар Камол Ортиқов фаъолият мекард, вале ҳоло албатта ӯ нест ва ба Юсуф Рабиев худи Субҳон Хоҷамов ки таҷрибаи мураббигиро дар дастаи Наврасони Тоҷикистон дошт дар ҷоми Осиёи соли 2018 ва ҷоми ҷаҳонии соли 2019 даъват карда шуд ва ин ду нафар бо футболбозони Наврасу ҷавон хеле зиёд кор карданд, ба ин хотир таҷриба ҳам дорад. махсусан худи Юсуф Рабиев ҳам як муддат дастаи ҷавонони Истиқлолро чанд сол пештар роҳбарӣ мекард ва ҳоло ҳам сармураббии дастаи Барқчӣ аст ки аксари он бозингарони ҷавон ҳастанд. идомаи ҳамлаи дастаи Русия ва боз ҳам Зафари Баҳрлозодам дарвозабони тими мо ин вазъиятро хуб дошта мегирад ва имконият намедиҳад. инак 30 дақиқа аз оғози қисми аввали бозӣ аз бозии даставои Наврасони Тоҷикистону Русия сипарӣ мешавад. ҳисоб 1-0 ба фоидаи дастаи Наврасони мо аст. партоби дигар ва вазъияти хавфнок дар назди дарвозаи тими Наврасони мо ва пешдастӣ кард дифоъгар ва ин вазъиятро рафт намуд. ин капитани даста буд, агар хато накунам. биёед лаҳзаи такрорро тамошо мекунем бинандаи азиз. ва ин воқеан ҳам капитани даста Баракатулло Негматуллозода аст ки ҳатто бо ҳунарнамоии олияш диққати сармураббиёни тими миллиро ба худ ҷалб кардааст ва ӯ ҳам яке аз истеъдодҳои хуби дастаи Наврасони кишвар мебошад. идомаи ҳамлаи футболбозони мо аз канор партоби хеле дурудароз ва ҳамин тартуб аз майдон берун мешавад. На чандон партоби хуб буд аз ҷониби дифоъгари дастаи Русия. Никита Лизлов ва доварчиёра мекард ки инҷо хато аз ҷониби бозингари дастаи Русия анҷом шуд. бозингари рақами 20 агар хато накунам ин Казбек Мукайлов, на бозингари рақами 11 Виктор Солопов ҳамлагари тими Наврасони Русия буд. ва албатта дастаҳои Русия ҳам дар мусобиқаҳои сатҳи баланд аз ҷумла ҷоми Аврупо байни бозингарони Наврас иштирок карда наметавонанд. маҳдудият аз ҷониби УЕФА барои онҳо ҷорӣ карда шудааст ва барои ҳамин онҳо бештар кӯшиш мекунанд ки сатҳи бозии худро маҳз бо бозиҳои дӯстона беҳтару хубтар кунанд. умуман Русия натиҷаи хеле баланд дорад дар ҷоми Аврупо, мусобиқаи қора ва то борҳо ҳам ин дастане ва дастаҳои дигар рохат гирифтанд. имсол ҷоми Аврупо байни бозингарони 17-сола моҳи май дар Маҷористон ё Венгрия баргузор шуд. миёни 16 дастаи беҳтарини Аврупо ва бо пирӯзии тими Наврасони Олмон ки дар финал онҳо Фаронсаро мағлуб карда тавонистанд. ва албатта Русия он ҷо иштирок накард ва сабабашро ҳам мо ба шумо бинандаи азиз гуфта будем ки сабаби асосии иштирок накардани дастаи мунтахаби Русия
дар чӣ буд. ҳоло дарвозабони дастаи Русия ба пеш мебарояд ва ҳамларо бартараф мекунад. Бисёр як вазъияти хафнок ва Зафари Баҳруллозода ҳам хеле олӣ бозӣ кард бинандои азиз ва ӯ ҳам аз дарвоза берун омад ва ин вазъиятро бартараф кард. бозии интихобӣ дар Аврупо бисёр дар сатҳи баланд баргузор мешавад, чун мо медонем беҳтарин дастаҳо аст дар Аврупо ва ҳамаи онҳо талош мекунанд барои рафтан ба ҷоми Аврупо. به خاطر در یک سطح خیلی بلند صورت میگیره. مثلا اخیراً در جام اروپا بلاروس اشتراک کرد، از کشورهای پاساژوروی و قزاقستان نزدیک بود، اما طبق نتیجه گیری که دسته های سیوم هم در بازی انتخاب میتوانستند با بهترین نشانات از میان 13 گروه 4 دسته بهترین سیوم هم رو خط گیرند. این مقام رو قزاقستان اشغال کرده نتوانست. اسلواکیا، آلبانیا، ایرلندی شمالی و بلاروس صاحب شدند. قزاقستان موفق نشد، آذربایجان هم همچنین. دقیقه 34 بازی است بینندگان عزیز. رقابت فوتبالبازان ما برای به دست آوردن توپ. دومای حمله رو میبینیم با اشتراکی بازیگران دسته منتخب روسیه. پس به کنار، وضعیت خیلی خفناک ولی توپ در میدان باقی میماند. فشار بسیار خوبی دفاعگران ما هم باعث بران شد که بازیگران روسیه موفق نشوند برای تومان دادن حمله. آخرین بازی انتخابی که در جام اروپا تیم روسیه برآمد کرده بود، این البته سال 2021 بود که دسته روسیه در یک گروه که با آلمان، رومانیا و سان مارینو قرار داشت، آنها از گروه برآمد. تیم روسیه با حساب 2-0 رومانیا را شکست داد، 6-1 سان مارینو را و از آلمان مغلوب شد با حساب 2-1 و همینطور با مرحله نهایی جام اروپا بین بازیگران 17 ساله سال 2022 برگزار شد. راه خط پیدا کرده توانست ولی بعدا تیم روسیه را از مسابقه بیرون کردند با سبب‌های معلوم برای ما و شما. یک حمله بازیگرانی ما میتوانست خوبتر انجام شود، اما با مسعود غفورов فرصت داده نشد. Зафари Баҳруллозода ҳоло тӯбро озодона дар даст мегирад. мо гуфтем дарвозабони бисёр хуб. мураббиу Амоншо Саодат Сайров аст, як дарвозабони дигари футболи кишварамон даргузашта. ва ҳоло дар дастаи наврасони 17 солаи кишвар як фурсати дигари гол зани ва гол. ҳисоб 2-0. дақиқаи 38-ми бозӣ бинандаи азиз ва футболбозони мо тавонистанд тӯби дуюмро ба дарвозаи дастаи мунтахаби Русия равон кунанд. ҳоҷӣ
Абдуманнон ҳоло бисёр хуб ҳунарнамоӣ кард ва ҳамин тавр муваффақ шуд. мебинем бинандаи азиз ба лаҳзаи такрор ки чӣ гуна футболбозони мо дарвозаи русияро рах накарда. Мансур Ғафуров дар ҳаво хеле хуб муваффақ шуд ва ҳоҷи Абдуманнон тӯбро аз болои дарвозабон ворди тури дарвоза кард ва муваффақ гардид. таҷрибаи бисёр хуб дорад. мо болотар ишора кардем ки дар ҳайати дастаи Исхата ҳунарнамоӣ мекунад ҳамин ҳоло ва воқеан ҳам ояндаи хеле хуб ва дурахшон дорад. ин муҳофизатгари тими наврасони кишвар мавқеи асосию аслан канори майдон нест, муҳофизаи марказ аст, аммо ҳоло дар канори майдон ҳунарнамоӣ кардан истодааст. 2-0 бозигарони мо пешсаф мешаванд. дақиқаи 39 рақобат аст. бинандаи азиз, майдон берун мешаванд бе натиҷа ва як гурӯҳи мухлисони дастаи русияро дар варзишгоҳи марказӣ дидан мумкин аст ки маҳз ҳамин шурӯъҳо аз ҷониби онҳо ва барои дастгирии ҳамватанони худ омаданд. онҳое ки дар тоҷикистон дар шаҳри душанбе кору фаъолият доранд. албатта замоне ки дастаҳои мо ҳам ба хориҷ аз кишвар раванд, онҷо ҳам ҳамватанони мо бошанд, ҳамин гуна дастгириҳо ҳам аз ҷониби мухлисони тоҷик, ҳамватанони мо ки дар хориҷ аз кишвар қарор доранд, анҷом мешавад. футболбозони дастаи Русия аз канори майдон. онҳо акнун баъд аз он ки тӯби дюймро ҳам ба дарвозаи худ сар доданд, бештар ҳамла карда истоданд. ҳоҷи Абдуманнон талош дорад барои бартараф кардани ҳамлаҳои ҳариф. ва акнун бештар бо тӯб бозӣ мекунанд бозигарони тими Русия. партоб ба канори чап. идомаи ҳамларо мебинем ва як зарбаи сахт аз масофаи дур ва хушбахтона зарбаи бозигари рақами 19 Никита Хват аз паҳлӯи дарвозаи мо аз майдон берун мешавад. боз ҳам ҳамлаи бозигарони Русия, бозигузори онҳо ва Баракатло Неъматуллозода тӯбро мегирад. ҳоло Меҳрубон Ҳамидов се бозигари дастаи Русия фишор оварда намешаванд ва капитани дастаи мо тасмим мегирад ки тавассути дарвозабон ҳамларо шурӯъ кунад. хуб
تا پایان نیمه اول بازی بیننده عزیز زیاد از 2 دقیقه دیگر باقی مانده است. ادامه حمله با اشتراک بازیگران دسته روسیه است. پس به کناری راست پرتاب خیلی بلند و اینجا یک پرتاب بود به حمله‌گر. البته اما این پرتاب بلندتر از میدان بیرون شد. ایگور چرفچنکو بیننده عزیز امروز در این بازی اشتراک دارد همراه با اسکندر جلیلوف و مربی دیگری فوتبال کشوران بویر گامبردیف که حالا با حیث سرمربی دسته پنجشیر است و یوری باتورینکو هم امروز در میدان با تماشای بازی دسته نورسان تاجیکستان و روسیه آمدند. حمله بازیگران روسیه و اینجا کارت زرد با فوتبالیست ما نشان داده می شود برای بیرون کردن قاعده بازی. فرهاد امیری بود اگر خطا نکنم. بله او کارت زرد میگیرد. اصلا او بازیگر کنار چپ است ولی امروز در خط دفاعی مرکز هنردمایی کرده ایستاده است. این سال در دسته استرافشان شهر استرافشان بازی کرد. آنها رو خط لیگ اولی رو به دست آوردند و سال آینده شاید فرهاد امیری هم در لیگ اولی بازی کند. والا یک حمله دیگری بازیگران روسیه ولی باز هم به نتیجه. دو دقیقه اضافه کرده شد با قسم اولی بازی بین دسته های تاجیکستان و روسیه. Не пропускай, Леш. Житя, спина, Житя, 22. ادامه حمله بازیگران تیم ما و اینجا اشاره می شود که خطا از جانب بازیگران روسیه صورت گرفته است. خب ضربه جریمه‌ای و شاید این آخرین فرصت باشد در دیدار امروز. بیاید میبینیم حاجی عبدالمنان پرتابی بلندی حاجی عبدالمنان و توپ رو داشته میگیرد در زبان دسته روسیه و جا غیر قاعده بازیگران ما بازی میکنند. وقت هم به انجام نرسیده است.
ҳамлаи навбати бозингарони мо. Пас ба канори рост меҳрубон на ҳоҷи абдуманнон партоби хеле баланд ва тӯбро дошта мегирад дарвозабони дастаи Русия ва 2 дақиқа илова кардаи доварам ба анҷом расид. бинандаи азиз ва ҳамин тавр қисми аввали вохӯрӣ поён меёбад. 2-0 Масрур Ғафуров ва ҳоҷи Абдуманнон муаллифи голҳои дастаи наврасони мо ҳастанд. мо баъд аз чанд лаҳза бармегардем ба нимаи дуввуми бозӣ. бо мо бошед. Реф, мы уходим 1-1, ты, блядь, свисти. Мы 1-1 выходим, брат. Беги игроков! Бежишь просто!
Бондар, возьми мою майку. Набираем, выбираем.
бинандои азиз арҷуманд ба қисми дуюми бозӣ байни дастаҳои наврасони 17 солаи Тоҷикистон ва Русия бармегардем ва ҳоло дар оғози қисми дуюми рақобат аввалин тағйирот дар ҳайати дастаи мунтахаби Русия сурат мегирад. Ба ҷои рақами шашум инҷо ба ҷои рақами ҳаштум Артем Пономарчук ба майдон рақами шашум мебарояд ва албатта ин ҳам Виталий Бандарёв ва ба ҷои рақами 11 Виктор Салопов ба майдон бозингари рақами ҳафтум омад Ярослав Кашевич ва боз тағйироти сеюм шуд дар ҳайати дастаи Русия ки ин тағйиротҳо пай ҳам анҷом шуда истоданд ва дар ҳайати дастаи Тоҷикистон ҳам тағйиротҳои пай ҳам ба миён омад ва ҳоло футболбози рақами 19 вориди майдон гардид бинандои азиз ва ин ҳам Шерзод Раҷабов, Шерафган Саидов ҳам ба майдон омад ки Рустам Камоловро иваз кардааст таҳти рақами 21 ва Шерзод Раҷабов ҳоло маълум нест ки киро иваз кард ва бозингари рақами 11 Шаҳбон Наимов ҳам ворди майдон шуд ва ҳоло мебинем ки Шаҳбон Наимов киро иваз кардааст. Ӯ бозингари рақами 24 Муродҷон Ҷалилизодаро иваз кардааст. Се тағйироти паяҳам дар ҳайати дастаи наврасони Тоҷикистон дар бозии имрӯза бинандои азиз муқобили тими Русия аст. Хуб, ёдовар мешавем ки ҳисоб 2-0 ба фоидаи дастаи наврасони мо аст ва ду голро Масрур Ғафуров аз зарбаи пеналти ва ҳамчунин Ҳуҷи Абдуманнун дар поёни нимои аввал ба ҳадаф расониданд. Хуб, ба ҷои Беҳрӯз Хуҷаев ба майдон омадааст Раҷабов ва ин тағйироти сеюм аст дар ҳайати дастаи наврасони Тоҷикистон дар бозии имрӯза. Евгений Аксёнов ба майдон омадааст ҳайати рақами 15 дар ҳайати дастаи Русия. Мо онҷо рақами 7 гуфтем. خب بیایید پورتر با ҳайати дастаҳо акнун таваҷҷӯҳ мекунем. дастаи наврасони Тоҷикистон Зафари Баҳруллозода дарвозабон аст, ҳимоятгарон Баракатулло Неъматуллозода капитани даста, хоб Меҳдод Розиқов, Амири Фарҳод, акнун Шерафган Саидов, дар марказ боз Меҳрубон Саидов, Ҷовидон Хушвақтов, хоб ба майдон омад Шаҳбон Наимов, хоб Ҳуҷи Абдуманнон ба ҷои Беҳрӯз Хуҷаев ба майдон Шерзод Раҷабов ба майдон омад ва ҳамчунин Масрур Ғафуров муаллифи гол сармураббии даста Юсуф Рабиев. ва ҳоло ҳамлаи аввалин дастаи мо дар қисми дуюми рақобат Масрур Ғафуров бо тӯб гузариши аз бозингарони тими Русия, вале имконият пайдо накард Масрур ки ҳамларо хубтар анҷом диҳад. Ҳуҷи Абдуманнон зуд тӯбро гирифт аз бозингарони Русия. ҳоло аз миёни ду нафар як бозигузори бисёр олӣ бозингарони тими мо, вале боз ҳам бенатиҷа. Хуб, мо дар қисми аввал бинандои азиз як маълумоти андаки нодуруст ҳам гуфтем ва Билол Бобоев гуфтем дар ҳаят нест. узр мепурсам аз шумо, ин бозингар дар курсии дастаи наврасони Тоҷикистон аст ва Билол Бобоев ҳоло ба майдон наомадааст. мо албатта ӯро интизор ҳастем ки сармураббӣ метавонад ӯро истифода кунад ва ҳамчунин Юнус Исматуллоевро ки аз сумраи бозингарони хуб ва Муҳаммадҷон Тоҳирӣ ки ҳам ҳамлагари қоматбаланди хуби дастаи наврасони мо ҳам ҳастанд. барои ҳамин фикр мекунам ҳоло имконият ҳаст ки боз мураббӣ аз ин бозингарон истифода кунад ва онҳоро ба майдон барорад. خب ҳайати дастаи Русияро барои шумо нагуфтем бинандои азиз ва ҳайати дастаи Русия Владислав Ҷураев
дарвозабони ин тим Никита Лизлов, дифогар Артем Хмарин, Алексей Дмитриев ва Кирилл Житлов. Дар марказ Никита Хват, хоб Матвей Иванов, Артем Кузьменко, хоб Казбек Михайлов ва бозингароне ки аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омаданд, аз ҷумла Евгений Аксёнов, хоб боз Алексей Памалюк, агар хато накунам, ва Виталий Бандарёв. Ин се нафар аз курсии эҳтиётӣ дар ҳайати дастаи наврасони Русия вориди майдон шуданд. خب حالا ضربه کنجی برای بازیگران تیم نوراسانی روسیه و میبینیم که با چی انجام مییابد. پرتاب خیلی بلند و باید موقع دفاع رو محکم کنند. همین در بازیگرانی که در جریمه‌گاه قرار داشتند بسیار عالی بازی کردند. وضعیت بسیار خطرناک. ادامه حمله دسته روسیه حالا یک پرتاب انجام میشود. بسیار وضعیت خطرناک بود و خالی موندند. بازیگری رقم 10 ماتوی ایوانوف که بعد از برآمدن ارتیم پانامارچوک حالا با دستبند کاپیتانی بازی میکند، ولی ضربه این بازیگر هم بلندتر رفت، بلندتر از دروازه تیم ما. بازی امروز را بیننده عزیز سعیدجان زین‌الدینов داوری کرده ایستاده است. رفری فیفا وفاق قرایف و فراد قرالов با او کمک کرده ایستادند. قربان مراد شریپов داوری چهارم در بازی امروز است. حالا خطا از جانب بازیگران دسته روسیه بود و زود فوتبالبازان ما حمله را آغاز کردند، اما تو به فرهاد امیری نرسید. بعد از اون که رستم حمیدов عوض شد در دسته نوراسانی ما، امیری فرهاد به کنار چپ آمد به موقع اساسی خود و شیرافغان سعیدов در خط دفاع مرکز حالا بازی می نماید. خب متوجه میشیم با ضربه کنجی نوبتی بوده که بازیگران روسیه پرتاب خیلی بلند باز میدان بیرون شد و اکنون با عکس حمله رفتن بازیگران ما امکان دارد، ولی با مهربان حمیدов حالا امکان نمیدن بازیگران تیم روسیه. تا لحظه آخرین مبارزه بود برای گرفتن توپ. دقیقه 52 رقابت. و تغییراتی که یوسف ربیف در بازی امروز انجام داد این باید کار دهد. در قسم دوم برای نگاه داشتن حساب هم بازی نمیکنند فوتبالبازان ما فکر میکنم، ولی به هر صورت امکانی بهتر بازی کردن، ارزنده بازی کردن در مقابل تیم روسیه وجود دارد، ولی حمله های بازیگران دسته روسیه خیلی و خیلی زیاد شده است. آنها از روی حساب خفا میمونند. البته پس با حاجی عبدالمنان از جانب مهربان حمیدов چندان خوب نبود، ولی توپ رو گرفتند بازیگران ما. شیرافغان سعیدов
ва паси хатарноки ӯ акнун ҳамлаи дастаи Русия аз канори рости майдон. боз як ҳамлаи дигари бозингарони дастаи Русия ту берун карда шуд. лаҳза ба лаҳза ҳамлаҳои бозингарони дастаи Русия идома меёбад. бинандои азиз, бозингарон аз дарвозабон ҳам даъват мекунанд ки оромтар бозиро анҷом диҳад. умуман агар ба таърихи дастаи наврасони 17-солаи Русия мутаваҷҷеҳ шавем, онҳо ду карат чемпиони Аврупо шуданд. албатта он ҳайате ки қаблан буд, масалан соли 2006 вақте мусобиқа дар Люксембург баргузор мешуд, дастаи Русия дар финал ҷумҳурии Чехияро мағлуб кард ва аввалин бор чемпиони Аврупо шуд. соли 2006 буд албатта ин, ва аз ҳамон ҳайат ҳоло бозингароне ҳастанд ки дар тимҳои миллии Русия бозӣ карданд ва баъзеҳо карьераи худро ба анҷом расонинданд. ва баъдан соли 2013 дар Словакия футболбозони рус унвони қаҳрамониро ба даст оварданд ва муваффақ шаванд. он вақт дар муқобили Италия ғалаба ба даст оварда буд тими мунтахаби Русия, яъне соли 2013 дар финал тими Русия Италияро мағлуб кард. ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Русия биёед мебинем. идомаи ҳамлаи бозингарони дастаи Русия. фурсат ҳаст ва партоби хеле ҳам хафнок буд. ҳоло ҳамлаи бозингарони Русия боз ҳам идома мекунад. мо бештар мехоҳанд комбинатсияи хуб анҷом диҳанд. лаҳзаҳои хафнок хеле ва хеле зиёд дар назди дарвозаи мо сурат гирифта истодаст. бинандои азиз, ва аз он ҳайате ки дастаи Русия дар муқобили Италия тавонист унвони қаҳрамониро ба даст оварад дар чемпионати Аврупо, футболбозони хеле зиёде дурахшиданд. ҳоло идомаи ҳамларо мебинем. бошад ки бозингарони Русия офсайд буд, на Зафари Баҳруллозода тӯбро дошта мегирад ва имконият намедиҳад. яке аз он бозингароне ки дар Русия дар ҷоми Аврупои соли 2013 муваффақ шуда буд, ин Рифат Ҷамолиддинов буд, ки ҳатто ба тими миллии Русия ҳам роҳ ёфт. ҳоло дар ҳайати дастаи Локомотив ҳунарнамоӣ мекунад. хуб, боз бозингарони дигарро ҳам ном гирифтан мумкин. он ҳам дар ҳайати дастаи Локомотив ин Дмитрий Баринов, ки ахиран ҳам ба тими миллӣ роҳ ёфт. бо ҳам як бозингари бисёр хуб аст ҳоло дар футболи Русия. аз ҷумлаи бозингарони дурахшонтари ин даста ба ҳисоб медомад. ва ҳамчунин Алексей Гасилин, дастпарвари тими Зенит. ман хеле ва хеле зиёд буданд бозингарони Русия, ки дар он замонҳо хеле хуб ҳам дурахшиданд. ва дар ҷоми ҷаҳонӣ ҳам дастаи Русия умуман баромад кардааст. ду дафъа нехтара, соли 2013-15 ва соли 1987 умуман Иттиҳоди Шӯравӣ бозӣ карда буд дар ҷоми ҷаҳон байни бозингарони 17 сола. он вақт Иттиҳоди Шӯравӣ дар финал Нигерияро мағлуб карда буд. ва он замон ҳам беҳтарин ҳайат дошт тими Иттиҳоди Шӯравӣ, ва аз дастаҳои гуногун футболбозон ба тими наврасони Иттиҳоди Шӯравӣ соли 1987 роҳ ёфта буданд. аз ҷумла агар хато накунам
футболбозоне буданд ки барои мо ҳам ошно буданд ва тими абдасулои Иттиҳодии Шӯравӣ даъват гардида буданд. حالا با تو بازیگران دسته ما بیشتر تلاش کرده ایستادند. من دسته اتحاد شوروی بیننده عزیز در سال 1987 در فینال جام اروپا هم بازی کرده بود. اون زمان از ایتالیا تیم اتحاد شوروی مغلوب شده بود در فینال. ولی در گروه بسیار بازی‌های خوب هم نشان داده بود دسته مذکور. خب دقیقه 60 بازی نزدیک شده ایستاده است با فایده فوتبالبازان دسته روسیه. ادامه حمله رو می‌بینیم با اشتراک بازیگران دسته روسیه. آنها لحظه به لحظه حالا جانب دروازه ما حمله‌های خود را انجام داده ایستادند. پرتاب خیلی بلند و اینجا امیری فرهاد اجازه نمیدهد بازیگران روسیه که حمله را آغاز کنند. منصور غفورов، امیری فرهاد تو به مرکز می رود ولی حملهش به نتیجه به پایان می رسد. ادامه حمله و ببینید چگونه دروازه‌بان ما مهارت خیلی بلند نشان میدهد و حمله فوتبالبازان دسته روسیه را برطرف می‌نماید. بهترین امکانیت بود که دروازه‌بان هم خود را نشان داد و البته امکانیت بهترین برای دسته حریف. و ظفر بهرالله‌زاده در حالت اول خیلی عالی بازی کرد و بعداً دفاعگران ما هم به کمک او شتافتند. البته دروازه‌بان اگر خوبتر بازی کند و باز بازیگران هم از او اونس میگیرند و بهتر و خوبتر هنرنمایی میکنند. حالا بازی باز داشته میشود. بیاید ببینیم چی حالت با میان اومد و این همون فرصتی که بازیگران دسته روسیه پیدا کردند. ضربه زده شد از جانب بازیگری رقم 9 دسته روسیه الکساندر پامالیوک و دروازه‌بان ما بسیار عالی بازی کرد. واقعا هم احسن باید گفت. حالا مربی دروازه‌بان‌ها اسدالله معروف هم فکر می‌کنم خیلی خوب مشقت کرده است در تیم نورستانی تاجیکستان برای بهتر کردن حالت دروازه‌بان‌ها. من ظفر بهرالله‌زاده بیننده عزیز در لیگ یکم هم بازی کرده بود در کلوب دیناموی دوشنبه و بعدا در حیاتی دسته برقچی هنرنمایی کرد و امسال باشد در دسته شادمان حصار بازی دارد. دسته که دوباره احیا شد و در لیگ یکمی فوتبال کشور بازی دارد و سالهای آینده مسئولین این تیم نیت دارند که به لیگ عالی برآیند. حالا ادامه حمله بازیگران ما منصور غفورов با توپ. حاجی عبدالمنان ولی او را از پای زدن میافتانند.
محسن محمدیف در اکران‌های عمومی شما بیننده عزیز. همین حالا باعث نایب پرزیدنت باشگاه فوتبال استقلال محسن محمدیف فعالیت کرده ایستاده است. خب بلال بابویف در حالت دسته نورسانی ما با میدان میاد و او شهبان نعیموف رو عوض کرد. چرا؟ شاید آسیب گرفت. شاید آسیب گرفت و این بازیگران دسته استقلال هستند بیننده عزیز. کارمندان این تیم که امروز به تماشای بازی آمدند. در دسته روسیه بازیگر عوض کرده شد. با جای رقم 19 نیکیتا خوات، بازیگر رقم 16 یگور گورینکو. خب با میدان یگور گورینکو تحت رقم 16 آمد و او بازیگر رقم 19 نیکیتا خوات رو عوض کرد. این چهارمین تغییر در دسته روسیه است. ادامه حمله دسته ما ولی به نتیجه. چند لحظه پیشتر منصور غفاروف هم کارت زرد گرفت. بیست دقیقه سپری می شده از آغاز قسم دوم بازی بیننده عزیز. حساب 2-0. ضربه بازیگران روسیه به نتیجه با پایان میرسد. باز هم فشاری بازیگران روسیه ولی فلوزان ما این دفعه این وضعیت رو برطرف میکنند. ادامه حمله بازیگران دسته روسیه و باز هم به نتیجه. منصور غفاروف ادامه حمله بازیگران ما و پاس خوب هم داد، اما اینجا دفاعگری دسته روسیه بسیار خوب هنرنمایی کرد برای برطرف کردن حمله و بیاید حمله بازیگران تیم روسیه رو میبینیم. اونها بسیار بازیگزاری خوب هم انجام میدهند در جریمه‌گاه ما
бисёр хафнок ва ҳисоб 2-1 мешавад. Дар дақиқаи 68 бинанд тои Асис. Хеле зарбаи сахт зада шуд, барои дарвозабонам бениҳоят душвор буд ва капитани дастаи Русия Матвей Иванов муаллифи гол мешавад. 2-1 ҳисоби бозӣ ва бояд бозингарони мо дар идома бештар талош кунанд ки ба хатогиҳои инфиродӣ роҳ надиҳанд. To'proq darvoza bozingari raqami 10 Matvey Ivanov. Goal for Russia by player number 10 Matvey Ivanov. идомаи ҳамлаи бозингарони Русия хеле фишори онҳо зиёд мешавад. خب در پیش حالا وقت است برای تیم ما هم که در خط حمایه بازی کنند و بیشتر حمله های اینجا دروازه‌بان دستای روسیه هم با پیش برآمده بود ولی در مرکز قاعده بازی وایران شده بود. قبل دفاعگری ما حالا قاعده بازی وایران شده است از جانب بازیگری روسیه. و بازیگران دسته استقلال بالا در ورزشگاه هستند. لیگنرون این تیم идомаи ҳамлаи бозингарони мо аз канори майдон ва як партоби дуру дароз имконияти хуби идома додани ҳамла вуҷуд дорад. дарвоза холӣ аст ва зарба зада мешавад. андаке баландтар мешуд. Масрур Ғафуров инчо омода буд ки тӯбро ба дами дарвоза равон кунад. хеле тасмими хуб ҳам буд. ин Билол Бобоев буд агар хато накунам ё на. ҳоло Муҳаммадҷон Тоҳирӣ ба майдон меояд. бозингари рақами 18 ва ӯ бозингари рақами 7 Мансур Ғафуров рӯи ваз мекунад. баъдан Юнус Исматуллоев таҳти рақами 17 ворди майдон мешавад. ва Меҳрубон Ҳамидов иваз шуд. Юнус Исматуллоев ба ҷои Меҳрубон Ҳамидов ба майдон омад. Ба ҷои рақами 7 Масрур Ғафуров бозингари рақами 18 Муҳаммадҷон Тоҳирӣ баромад.
ба ҷои бозингар таҳти рақами 20 меҳрубон ҳамидов бозингар партоби хеле баланд. юнус исматуллоев даромад. имконияти идома додани ҳамла ҳаст барои бозингарони мо Substitution for Tajikistan. ва бисёр гузариши хуб, зарба аммо бенатиҷа. хеле тасмими хуб, тасмими бисёр олӣ аст ҷониби нимуҳофизатгари мо. идомаи ҳамлаи дастаи Русия ва бояд дифоъгарон ҷиддӣ ҳунарнамоӣ кунанд муқобили бозингари дастаи Русия. Партоби хеле баланди Артем Кузьменко ба канори чап ва аз ин мавқеъ ҳоло футболбозони дастаи Русия ҳамларо идома медиҳанд. бозигузори хеле зиёд анҷом медиҳанд онҳо ва Шерафган Саидов тӯбро берун карда аз майдон. Вы что придумываете, а? Он первый раз играл, алло! Сколько можно, блядь? Вы что все время в одну сторону смотрите? Вы что вы хотите от этой игры, блядь? Да хорош, ё-моё, что ты мне будешь подходить, блядь? Женя! Давайте я с вами говорю. Давайте я с вами говорю. Что вы придумали-то? Что вы придумали? Что вы хотите в эту сторону? Как-то? Я успокоился. ҳоло сармураббии дастаи мунтахаби наврасони Русия эътироз мекунад ба Саидҷон Зайниддинов. Андрей Аксёнов аст. боз як ҳамлаи мо бенатиҷа ба анҷом мерасад. дақиқаи 75-уми бозӣ аст. бинандҳои азиз, идомаи ҳамларо мебинем бо иштироки бозингарони тими Русия. Бля, да хорош уже, ну ёпта, ну как так? боз як бозингари мо инҷо ҷароҳат мебардорад. Ҳуҷҷи Абдуманнон ва ба ӯ кӯмаки аввалия расонида мешавад ҳамин ҳоло. ва ҳоло нимуҳофизатгари дастаи мо бояд аз майдон берун кард. иваз мешавад. инҷо духтури тими наврасони мо ишора мекунад ки бояд иваз карда шавад. Ҳуҷҷи Абдуманнон ва имрӯз дар дақиқаҳои баъдӣ ба ҷои ӯ нафари дигар ҳунарнамоӣ мекунад. Момент, ходи, лисай, лисай, красавчик.
خب ادامه دارد بازی. بیننده عزیز اندکی در این لحظه ها کمک به بازیگران ما بود و حالا ادامه حمله فوتبالبازان روسیه زود توپ بیرون کرده می شود. توپ از اول به بازی در آورده می شود از جانب بازیگران ما. پس توسط دروازه‌بان سفری بهرال‌زاده Наш! Давай, здесь. Вот, чуть ближе к середине. بازیگر رقم 10 حالا در حیط دسته نورسانی تاجیکستان در اکران‌های ما و شما همون نفره که با جای حاجی عبدالمنان وارد میدان شد محمد قربانов و بازیگر رقم دوم هم مقداد رازقов ترک میدان کرد و با جای بازیگر رقم 14 به میدان آمد بختیار غیورов. باز هم اعتراضی مربیان دسته روسیه و داوری بازی. حالا محمدجان طاهری تلاش میکند برای گرفتن توپ و داور ده دقیقه دیگر باقی مونده است، کمتر از 10 دقیقه دیگر بیننده عزیز و حساب 2-1 همونو با فایده ما. ادامه حمله بازیگران تیم روسیه آنها خیلی زیاد فشار می‌آورند. شرافگان سعیدов و مقابل قاعده بازی ویران کرده می‌شود. شرافگان سعیدов ضربه را از این موقع انجام می‌دهد. حالا با تو بازیگران ما اما نه بازیگران خط دفاعی دسته روسیه خیلی احتیاطکارانه تلاش کرده ایستادند که چنین وضعیت ها رو برطرف کنند و با بازیگران ما اجازه ندهند.
идомаи ҳамлаи бозингарони дастаи мо аммо бенатиҷа. нафар бозингари ним муҳофизаи мо буд ки ҳамларо хубтар анҷом дода натавонист. бозингари рақами 19 дастаи наврасони мо нафаре ки дар қисми дуюм ба майдон омад, Шерзод Раҷабов. ҳоло боз ҳам ҳамлаи бозингарони русия, партоби хеле баланд. инҷо набояд ба умеди дарвозабон шуд. бозингари рақами 13 дастаи мо андаке хост ки дарвозабон ба пеш ояд, капитани даста, вале Зафари Баҳролозода гумон кард ки худи дифоъгар ин вазъиятро бартараф мекунад. Давай, давай туда, Лыж, давай туда! Давай, ближе! Гура, иди туда! Отвлекал, партоби хеле баланд ба ин вазъият ҳам бартараф карда мешавад. ҳоло як фурсати дигар барои бозингарони тими русия буд. вазъияти хеле хафнок буд, хеле ва хеле хафнок. ду бозингар дар ҳайати дастаи русия иваз мешавад. ба майдон Ярослав Кошевич ворди майдон мешавад. ҳайати рақами 7 ва рақами 16-ро иваз кард. рақами 17-ро иваз кард бинандаи азиз Артем Кузменкоро. ва ҳамчунин бозингари рақами 18 Артур Челнов ворди майдон шуд ва ӯ бозингари рақами 16 Игор Гуренкоро ки ӯ ҳам дар қисми дуюм ба майдон омада буд иваз кард. идомаи ҳамлаи дастаи мо фурсати хуби идомадони ҳамла вуҷуд дорад. 5 дақиқаи дигар боқӣ мондааст то поёни рақобат ва сармураббии дастаи русия бештар ҳамлагаронро ба майдон ворид кард. ҳоло Шерзод натавонист ҳамларо хубтар анҷом диҳад. бинандаи азиз аз канори майдон ва ҳамлаи бозингарони мо бенатиҷа ба анҷом мерасад. идомаи ҳамлаи дастаи русия фурсати хеле хуби идома додани ҳамла вуҷуд дорад. зарба зада мешавад, аммо дарвозабон Зафари Баҳролозода хеле моҳирона тӯбро дошта мегирад ва иҷозат намедиҳад. ва дар дақиқаи боқӣ монда бояд бозингарони мо хеле оромона ҷиддӣ ҳунарнамои худро анҷом диҳанд ва он вақт наздик мешаванд ба пирӯзӣ. ҳамлаи навбати бозингарони мо аз канори чап, бозингари русия мазарат, Шерафкан Саидов, Муҳаммадҷон Тоҳирӣ дар ҳаво муваффақ шуд ва акнун бояд ҳамларо зуд анҷом диҳанд, чунки имконияти ба ҳамла рафтан вуҷуд дорад. пас ба канори майдон ирсоли тӯб ба канор Билол Бобоев инҷо қарор дод, аммо дифоъгари дастаи русия тӯбро аз майдон зада берун кард. Евгений Аксенов.
اینجا بانوهای زیبا به خاطر تماشای بازی من نمیدونم شاید برای گفتن تلفن آمدند. اصلا اونهایی که به ورزشگاه میان حتما برای تماشای بازی میآیند. دقیقه 88 بازی است. بیننده عزیز یونس اسمتولویف حالا پرتاب یونس اسمتولویف و تو بالاتر از دروازه از میدان بیرون میشه. خب تمامی دفاعگران نواسیل اسبگانویچ از دسته استقلال به تماشای این بازی آمدند. یک دقیقه دیگر باقی مونده است بیننده عزیز. برای همین بازیگران ما باید یک دقیقه رو با ثمر استفاده کنند. امکانیت خوبی نگاه داشتنی حساب بازی وجود دارد. امیری فرهاد پرتاب خیلی بلندی و با خط حمله و حمله رو ادامه داد بازیگر رقم 17 یونس اسمتولویف. باز هم خود یونس در مرکز پسیو به کناری راست و میتر حمله ما قطع می شود. حالا میبینیم دوباره چند دقیقه علاوه میکند و وقت اساسی رقابت. 5 دقیقه علاوه کرده شده است و وقت اساسی دیدار. باز هم امکانیت ادامه دادن حمله وجود دارد. بیلال بابویف گزارشی او از مرکز حالا پس باید به کناری راست انجام میشد اما این طور نشد. حمله توسط یونس اسمتولویف صورت میگیرد و افساید اشاره میشود. توسط کناری راست بهترین امکانیت ادامه دادن حمله وجود داشت. Давайте, открывайтесь между линиями! Вы все время прячетесь! از 5 دقیقه علاوه کرده شده. حالا دقیقه دومش جریان دارد. تماشاگران عزیز با توپ فولبازانی دسته نورسانی روسیه پرتابی خیلی بلند و بسیار مشکل بود. خیلی و خیلی مشکل. اینجا هم افساید به قید گرفته می شود. یاروسلاف کاشویچ حالا می توانست دروازه تیم ما رو رخ نکند و توپ نرسید و همچنین افساید هم بود. و سرمربی دسته روسیه اندری اکسیونوف در اکران های ما و شما. بیلال بابویف فرهاد امیری توپ را از میدان زده بیرون کرد. زیاده از 2 دقیقه دیگر وقت باقی مانده است. تماشاگران عزیز
خب ضربه کنجی برای بازیگران دسته روسیه هم پرتاب خیلی هم بلند و بازیگران ما توپ را از میدان زده بیرون کردند. پرتاب کاپیتان دسته روسیه بود و محمدجان طاهری به توپ رسید. ماس بودن او در جریمه‌گاه بسیار مهم است و حتی دروازه‌بان دسته روسیه هم به داخل جریمه‌گاه ما میاد. ولادیسلاو جورایف و حالا پرتاب ماتوی ایوانوف رو میبینیم. پرتابی بلند، وضعیتی بسیار خفناک بود ولی از این حالت برآمدن بازیگران ما. ضربه خیلی هم سخت جانبی دروازه دسته روسیه ولی توپ تنها در داخل جریمه‌گاه باقی میماند و خلاص. محمدجان طاهری حالا فشار می آورد. ادامه حمله بازیگران ما و بسیار فرصت خوب با توپ شرزاد است. بازیگری که از کرسی احتیاطی با میدان اومد رجبوف ولی همین طرح حمله به نتیجه به پایان رسید. خب هر صورت چند ثانیه دیگر رو میتوانند به نفع خود انجام دهند بازیگران ما و همچنین در این بازی دوستانه هم پیروزی به دست آورد در مقابل روسیه. میلال بابایف پرتابی خیلی هم بلندی بازیگر رقم 14 بختیار غیورов بود و فوتبالبازان دسته روسیه توپ رو میگیرند. عکس‌العمل حمله اونها از کنار چپ. این شاید آخرین فرصت باشد برای دسته مهمان و دروازه‌بان ما ظفری بهرالزاده توپ را داشته میگیرد و همین طور بازی به انجام میرسد. بینندگان عزیز با حساب 2-1 به فایده دسته نورسان ما. گل‌های زده مسعود غفورов از پنالتی و همچنین حاجی عبدالمنان غلبه دسته نورسان 17 ساله ما را در مقابل روسیه در بازی دوستانه بین‌المللی تامین کرد. گزارش مستقیم ما هم به انجام میرسد. تماشاگران عزیز گزارش‌های دیگری شبکه ما ادامه دارد تا گزارش‌های نماید صحتمند و پیروز باشد. خیر. Substitution for Tajikistan, player number 7, Masur Ghafurov. Ну. Подбор.